қимати гази моеъ ки қисми зиёди мошинҳои Тоҷикистон бо он ҳаракат мекунанд дар 2 ҳафтаи гузашта дар Душанбе боло рафтааст. камчин шудани он ҳам ба мушоҳида мерасад. Сафаралӣ Қурбонзода, муовини раиси хадамоти зидди инҳисорӣ дар нишасти хабарие дар Душанбе гуфт, боло рафтани қимати гази моеъ муваққатист ва ба омилҳои мавсимӣ бастагӣ дорад. маълумот дар бораи ба таъмири ҷорӣ фаро гирифта шудани корхонаҳои истеҳсоли ҳамин намуди сӯзишворӣ дар давлатҳои хориҷиянд. Он чизе ки гуфтем 94% аз ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешавад. яъне ҳар он чизе ки аз берун ворид карда мешавад, албатта тағйиробӣ дар бозор ба мушоҳида хоҳад расид. яъне бо назардошти ҳамон тағйиробии конъюнктураи бозор дар бозорҳои ҷаҳонӣ ё минтақавӣ. агар 2 ҳафта пеш 1 литр гази моеъро дар Душанбе то 5 сомониву 60 дирам мефурӯхтанд, ҳоло то 7 сомониву 20 дирам боло рафтааст. дар ҳоле ки болову поинравии нархи сӯзишворӣ махсусан гази моеъ дар ҳама фаслҳои сол сурат мегирад, аммо муовини раиси хадамоти зидди инҳисорӣ гуфт, ин бор баландшавии беасоси нархро мушоҳида накарданд. Фозилҷон Фатуллоев, иқтисоддони тоҷик, мегӯяд, як сабаби афзоиши нархи гази моеъ бархурдор набудани ҳамаи ширкатҳои воридкунанда аз имтиёз аст. мақомоти зидди инҳисории мо алайҳи мақомотҳои истеҳсолкунандаи гази моеъ ягон чораи зарурӣ андешида наметавонад. Тоҷикистон дар сатҳи ҳукумат метавонад муроҷиат кунад ба Қазоқистон ва аз онҳо ҳамчун як дархост кунад ки барои Тоҷикистон як ба нархи муайяни пасттар, ҳамчун як шарики наздик ба Тоҷикистон гази моеъ пешкаш ба фурӯш дода шавад. дигар ақида ин аст ки рақобати носолим миёни ширкатҳои воридкунандаи маводи сӯхт ба Тоҷикистон сабаби ҷаҳишҳои ногаҳонии нархи газу бензин мешавад. дар ин миён сокинон бахусус ронандаҳои таксӣ нигаронанд ки болоравии қимати газ ба ҷайби онҳо зарба мезанад. нарх ака иваз намешавад, барои ки тарафи ҳам ширкат тарафи ваё як хел мондагия, мисол ки чиқа бугум ака, мисол ҳами мода ҷабр мешавада. Тоҷикистон дар ним соли гузашта аз хориҷ бештар аз 200 000 тонна гази моеъ ворид кардааст ва 90% он ҳам аз Қазоқистон омадааст. бақияро аз Русияву Узбекистон меоранд, чун дар худи кишвар гази моеъ истеҳсол намешавад.